Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Боз ҳам як навори нав аз бозори Корвон, тарафи Пажарка Дим Дарвоза, якм ряди магазинҳои шишагӣ 116 магазин. Магазини азиза духтаро марамад аксияҳои беҳад хуб кардаган. Оз ман нишон метиҳам, биненда духтарако инаи двойкоҳора 150 сомонӣ кардаган. Ҳамаи моделҳоро бисёр духтарако мада сурат мепартуфтан. Марамад ина иҷада будай нархаш 150 сомон. Ина бейнигин бе ҳичи ина келинчако приста будан аз ино. Биёен духтаро доран 150 сомонӣ. Оз дигар хеглошам аста, ӯошам нишон метиҳан. Метавонем ки интихоб кунен омада. Доставкаам доран, рақамашон ҳаст дар рӯи экран. Доставкаам тамошобинам. Ҳозир дар байни мардуми мо як ширкати корейский беҳад маъмулу машҳур шудагай, на танҳо аз ҳисоби маоштӣ, на танҳо аз ҳисоби коргар қабул кардан, балки аз ҳисоби анами продуксияҳои оригиналаш. Беҳад маҳсулотое ки дора корейский ҳамаш сертификати халал доранд, ҳамаш хубай. бовар кунед сифаташон олияй. Духтаракои мо ҳозир бисёрш кор кардасиян. Инами маошошона нигоҳ кунед, ҳар 2 ҳафта маош мегиранд. Касе ки кор кардан мехоҳа марҳамат нависен. Шумода фақат як телефон дар кораи тамом духтаро. Дар уҷа дар кор нест ки шумо хондагӣ бошед, дар кор нест ки шумо маълумоти олӣ дошта бошед, синни солтон муҳим нестай. Ҳатто ситораҳо ҳозир аз ани маҳсулотҳои атомӣ харидорӣ карда истоданд. Духтарако каседа кор дар корай, каседа ки мисол маҳсулоти оригинал дар корай, ҳами хоҳара ки мада нависед и кор мекуна, аллакай маош гирифтестай. Нигоҳ кунед чӣ қадar чизои зур доранд ва нами видеоро гӯш кунед мефаҳмед ки чӣ доранд. яке аз маҳсулотҳои ширкати мазкур ин хемахем мебошад. дору пурра гиёҳӣ буда барои бемориҳои псориаз, хоришак, артрит, буғумдард, камхунӣ, диабети қанд, фишори баланд, стресс, камхобӣ, запор, артроз, саратони хун, бемории меъда ва рӯда, шамолхӯрдагӣ, иммунитети паст, хотираи заиф истифода бурда мешавад. Мекунан шумо нависен шуна. Ана баъд ин ёша бинен. Хашруваи розвитчаш нежни. Ишамам хе 150 сомон. Баъд анаи двойкаша бинен. Қа интересненьки. Ҳаҷоибак ҳамроҳи бурюкуш. Ямамина хай. Ям 150 сомон бинен чӣ хе арзон. Мана фасонак 150 сомон. Иҷада бози айи дигар расветкашам ҳаст. Айям рангами будай. Хоса духтаро. Иё чандан? Иёам 150. Ина иша? Ина духтаро ин сафедакшам 150 сомон пеши ира бинен чӣ украшения кардагиай. Аи чӣ? Иям 100. Ишам 150 сомон. Ира бинен чӣ хушрӯ духтаро 150 сомон. Беҳад фасонак брюкшкатиай. Ази расветка дора? Не, як дона. Як дона ранги сиё дора. Ханаборда наомадест, ай сиёҳ аз наздик нишонтон тим мана. Нам хеле айгилаш. Материалш хушрӯай шушта мепушен. Марҳамат. Ба духтаро инам хеле двойкаи новинка бо омад. Иё 450 сомон. Марамат биёен бо айпеш бинен материалш хушрӯи бадай тамошобино. Ҳичи намешава. Ира мешӯӣ мепӯшӣ. Ана иҷакуш бо кори дастӣ. Марҳамат ишам кори дастӣ. Ҳамроҳи брюкошон. Ана ёра бинен стойка варадник кори дастӣ. Нархшон 450 сомон. Рақамош ҳаст савдогара дар рӯи экран. Метавонанд ки нависеншона доставкара шумода фаҳмонанд. Иҷада бо ҳаст дигар намуд двойкоҳо. Ози нишон метиҳан баёям арзонана. Анаи двойко чандан? Ино 300. Анайхе двойкои тигрӣ ҳастай 300 сомон. Марҳамат брукшкати хушрӯчаяй мана. Иё чанди? Ана баъд анаи 300 сомона инаи дарӯзо ҳастанд. Диден духтаро расветкоша бинен чӣ қадar расветкои хушрӯ дора. материалошон фасонай. Ям халатои 400 сома будан ку ҳамоноя двойкош буромадай 300 сомон. Размер доран нависеншона шумода доставка мекунанд. Тамошобино анаи намуд ино кардигананд ё двойка? Кардиган чанд сомаи нархаш? 500 сомон. Намхе кардигани новинка омадай дар ҷои азиза. Материалш аҷоибак двухнитка баринай.
марамат касида дар корай нависен капюшондурак нависен шумода бо мефаҳмонанд суб сиёҳай хушрӯай данавор сери омадеста леки сиёҳай ана баъд ихе ҳиҷоб ҳаст 450 сомону 450 сомонӣ ира бинен ҳамхе сангча кори дастияй марамат размер доранд метавонед нависеншона бо шумода фаҳмонанд таро киртоора бинен иқа киртои хушрӯвардаи азиза иҷо чанди 500 сомонӣ аҷоибот касе ки киртаи нами туи равак пирсидеста буд марҳамат магазини азизада беҳтарин анамхе киртоо омада ира бинен нохи чихе хушрӯвай нархшон 500 сомон бо ай пеш бирен ҳамроҳи хичон ҳамсӯҳбат шавед бо арзон мекунанд ана баъданаи модело ино моделои дубайана нусхаҳои моделои дубай нархошон чандан инора 450 сомон тамошобино аз и сета рангай диден чиқа ранги хушрӯ пешакшам ай пешая мана нархиш чандай 450 сомон размеро чӣ хеланд ина кори дастияиҷа ина пуштчай диден хулоса биён римишокам дора беҳад фасонак ана баъд аз и киртоо омадагиай дар магазини азиза нархиш 350 сомон мана киртаи вечерни вариант марамат материалош хушрӯчай ҳеҷ чӣ намешавад духтарои материало метавонен омада бо хутон ай пеш бинен интихоби зиёд овардагиян ҳама буракошон хушрӯ диден аҷоиб фасон аз ами костюм якта овардиян тамошобино каседа дар кор боша нархи чандай ина ҷинса бинен 350 сомон қа костюми хушрӯ мана оригинал диден александр вонга оригиналош 350 сомон хтаро рақамашон аст нависеншона дар бораи размераш пирсиданӣ бошад хичона пирсен ана баъд тамошобино и киртора бинен 450 сомон ҳамроҳшон шарф доранд беҳад материалакои хушрӯ стилшам аҷоибак паплина на паплинаи аднатони мулоимакан духтаро марамат аидитай дигаш чансма ишам ами нархай иам шарф дора иша бинен литучи муш духтагиай марҳамат иам шарф дора нархошон 450 сомонӣ рангои хушрӯ размеро ҳастай нависеншона размерора фаҳмонантуна ана духтаро барои ҳоҷияҳо киртои тайёр паплинакои беҳад хушрӯ ана дар ҷои азиза биёен инаи намудош 350 сомон мана ана инош бошад 450 сомон бо омадаи пеш бинен фасонакои хушрӯванд материалакошонам аҷоиботай мана паплин ҳамаи размерора доранд диден қа хушрӯване фасони бад инора бинен духтаро чихе хушрӯ 450 сомонӣ марҳамат биёен бо ай пеш бинен подклад дора материалош шифоная гирбишинай ана маҳкамаки хушрӯ марҳамат остинакшам ҳамхе подклад дора метавонен омада ай пеш бобинен метавонен дархост кунен доставка доранд ҷа кори дастӣ бодорад бинен хушрӯча ду ранг дора хулас дӯстони азиз ин буд навори мо аз бозори Корвон тарафи пажарка дуюм дарвоза 116 магазин яди магазинои шишагӣ инами ҳамаш бори новинка буданд марамат рақамошонам амондагим дар рӯи экран нависеншона бо шумода доставкара мефаҳмонанд боқӣ саломат бошен хайр то наворҳои оянда.